Saat çan şid? Saat ندارم کو. Telefon ku. Помощниндамон. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салом. Салом алейкум акасозӣ. Барои ҷои кор ҳам гуфтум ку барои худам додарчам. Додард ку ба. Ном берун да шиштай. Берун брам биёрамш. Ту берун рафтести, ма телефон маё думбуро вардам мошинда. Рейнҷеровери сафедай. Пеш корста монда гап. Ба биги биё дуруда гап мезани. Гап нест. Гӯш ку тез ку. Чи дуру намешина? Ба дуру биё. Ты худда бояд арӯс биёвӣ. Якам ҷои кор биёвем, ба арӯсам биёвем. Ва, уно арӯсаби? Ку? Вау, ихшу ҷамара нигона мекунед. Бача пурсем ку, ха пурсем ку арӯс кӣ мешава? Пурсем арӯси кӣ мешава? Хушро ки ҳастӣ бигӯ аросе кӣ мешӣ? Аросе блогер намешӣ? Ароси блогер намешам. Ароси блогер намешам. Чаро намешӣ? Чаро намешӣ? Бояд бишӣ, бояд бишӣ. Блогер бисёр фан мекунӣ, росту дурӯғ ҷамъ мекунӣ. просмотр гуфта охир одамора гаранг мекунӣ. Чӣ хуб қашанге духтар, масту таранге духтар. Арӯси блогер намешӣ, хонум бисёр қашанг мешӣ. Чӣ хуб қашанге духтар, масту таранге духтар. Арӯси студент намешӣ? Ароси студент намешам. Ароси студент намешам. Ай, чаро намешӣ? Чаро намешӣ? Бояд бишӣ, бояд бишӣ. Студент авқот кам мехӯрӣ, айби пули ғам мехӯрӣ. Як рӯз гӯш намонда бо уф мара ҳам нахӯрӣ. Чӣ хуб қашанге духта, масту таранге духта. Аросе блогер намешӣ, аросе студент намешӣ. хонум бисёр қашанг мешӣ. Чӣ хуб қашанге духта, масту таранге духта. аросе гаӣ намешӣ? Ароси гаӣ намешам. Ароси гаӣ намешам. Уф, чаро намешӣ? Чаро намешӣ? Бояд бишӣ, бояд бишӣ. гаӣ ҳаррӯз кор мекунӣ, танҳо монда хор мекунӣ. Агар ягон гапаш бугум, бо протоколам накунӣ. Чӣ хуб қашанге духтар, масту таранге духтар. Арӯси блогер намешӣ, арӯси студент намешӣ. Арӯси гаӣ намешӣ, хонум бисёр қашанг мешӣ. Чӣ хуб қашанге духтар, масту таранге духтар. Арӯси репер намешӣ? Ароси репер намешам. Ароси репер намешам. Охи чаро намешӣ? Чаро намешӣ? Бояд бишӣ, бояд бишӣ. Репер фақат лақ-лақ мекунӣ, бо духтаро чак-чак мекунӣ. рашки мара овардау бо қадим батл накунӣ. Чӣ хуб қашанге духта, масту таранге духта. аросе блогер намешӣ, аросе студент намешӣ. аросе гаӣ намешӣ, аросе репер намешӣ. хонум бисёр қашанг мешӣ. чӣ хуб қашанге духта, масту таранге духта. аросе бекорчӣ намешӣ? Ароси бекорчӣ намешам. Ароси бекорчӣ намешам. чаро намешӣ? Чаро намешӣ? Бояд бишӣ, бояд бишӣ. Бекорчӣ фақат бекор мешӣ, айрон гурӯш безор мешӣ. Лекин бише ошиқи бекорчӣ ки будум, инҷа мунтазираш ҳастам. бигӯ ту худ бекорчӣ ҳастӣ? бале ҷонам, бале ҷонам. Ака туғри шуда? Машина фикр кардеса ки айта трамвид падава накӯ? шид гап нест, то рафтан шуда пеши мошин местем. Туғри ая.